ма барои ман ҳеҷ 25 солам ҳеҷ қатлам темада нағзай барое ки як бор дар процесси ман буд хоҳари зарафход омад панҷарада мара дид гуфти ва ба хотири мо шумо ҳамҷо омада гиря кард гиряи ҳавай басай гуфти агар ман мерафтум дамҷо дар ҷанги соли ҳамун аввалчанд ғарм дар ҷанг мекардам ман 25 жура май даст додагим саҳар медидимшон чой мехӯрдем бегаи ва ё нобуд мешудам мара мешиносанд чӣ хел ман экстремистам масалан доду ҳарбӣ сафири тоҷикистон дар хитой прокурор шаҳри қурғонтепа сарпрокурори қурғонтепа прокурори истарафшан сарпрокурори ҳамби ҳама ё ҳамкурсои маян гуфта вақте ки ҳамин экспертиза нишон медиҳад экспертизаи адлия экспертизаи кумитаи дин нишон медиҳад ки дар гуфтаҳои маҳкамаи ягон ифротгароӣ нест чӣ хел се муаллими бесаводи чи университет мегӯянд ки иҷода ифротгарӣ шиносенанами прокурора ном шуда ёдтон гиред симо шуда ёдтон гиред ки ин одам дар таърих мемона гуфт ин одаме ҳаст ки ҳамин чӣ хеле ки пеш гуфтум ку саҳв гуфтани прокурор буда соли вайда ин ҳамун прокурорае Сейчас котип подойдет. Котип до завтра, что ли? Нет, котип еще не подошел. Сейчас котип соберет свою бумажку. Потом скажет, вас можно